фурӯшандаҳои чорво дар душанбе мегӯянд пандемияи коронавирус ба кори онҳо низ таъсир расонид ва имсол дар арафаи иди қурбон таваҷҷӯҳи мардум ба харидани чорво, махсусан чорво барои қурбонӣ камтар шудааст. Онҳо мегӯянд баста шудани роҳҳо ва гаронии нархи чиптаи ҳавопаймо аҳолиро маҷбур кардааст, ки имсол камтар қурбонӣ кунанд. Суннат Амиров, сокини 63 солаи шаҳри Душанбе, дар арафаи иди қурбон бо нархи 2700 сомонӣ чорвоиро харидорӣ намудааст. Ӯ мегӯяд ҳар сол қурбонӣ мекунад ва мушоҳида мешавад, ки нархи чорво ҳамасола дар арафаи иди қурбон баланд мешавад. Ба гуфтаи вай, нархи 1 килограмм гӯшти моли харидааш ба 100 сомонӣ баробар шуд. Ҳарчанд мегӯяд як сол пеш ҳудуди 70-80 сомониро ташкил медод. гӯшти сирка 80-90 то 100 шуд. Як сол пеш хел буд ҳамин бо хеле бад набуд, бо баланд бо сеста боло рафта гирад. соҳибкорон ва фурӯшандагони мол мегӯянд сабаби гароншавии нархи чорво ин қиматии хӯроки чорво аст. Ба гуфтаи онҳо, ҳамасола нархи кунҷора ва алаф, ки аз хӯроки асосии чорво аст, баланд мешавад ва ин сол ҳам истисно набуд. Ба ғайр аз ин, онҳо аз он шикоят доранд, ки имсол хушксолӣ омад ва дар кӯҳҳо алаф барои чорво нест. Кунҷора қиматшо мегирим, қаттор бечора бад қимат фурӯша. Деҳқон бо қимат фурӯша, кунҷола додам гуфта. Ҳоле ҳамин рола хӯроки мол бозӣ мекунад. Хӯрока арзон боша, молам арзон мешавад. бо вуҷуди ин, бархе соҳибкорон мегӯянд, агар нархи хӯроки чорворо ба назар гирем, дар муқоиса бо нархи бархи сабзавоту маҳсулот, нархи чорво назар ба як соли пеш арзонтар аст, вале онҳо аз кам будани талаботи имсолаи аҳолӣ ба чорво нигаронанд. роҳҳо баста шудааст, мардум рафта наметавонанд. нархи чиптаи ҳавопаймо ниҳоят қимат, мардум наметавонанд рафта дастрас карда, рафта дар кишварҳои ҳамсоя кор карда зиндагиашонро пеш баранд. Бинобар ин мардум танқизӣ пулро доранд. ҳамаи асосаш ҳамин аст. аҳолии мусулмони Тоҷикистон соли дуввум аст, ки иди қурбонро дар шароити пандемияи коронавирус баргузор мекунанд. Ин яке аз ду иди мусулмонон аст, ки ҳамасола бо забҳи чорво баргузор мешавад. яке аз мушкилиҳои аслии бозорҳои Тоҷикистон дар арафаи ин ид қиматии маҳсулот, махсусан гӯшт аст. Мазҳаб Ҷумъа, Баҳриддин Давлатов, Азия Плюс.